Ами таид 13 000 воришида, сезари тоҷики хунон ҳамаш мардуми намо ғариб суруикан. Баъд яке Рустам Азими омад, кард ӯ камерачиёш ҳаркам рӯ ман рафтан, ки мора наличи бояд сум медод. Баъд рая ҳамсоя рафтам, гуфтам, ки илтимос, бумбр мара битен, нами қариби иди нави қурбонай, вале ягон кас закот меёра метан, қарз наметам. Ба номи Худованди бахшанда ва бениҳоят меҳрубон. Муроҷиат ба канали Меҳробпро, Рустам Азимӣ. Монябор чо кардем? Прическаотон тарафи қибла кардагӣ, гапотон дар осмон, бародароро ҳурмат намекунен, дӯстора иззат намекунен, такаббуриё дар ҳаво, мисле ки ҳамин худтон тоқаен, ҳаромхӯриётон беҳисоб. Муроҷиатаи, яъне ки огоҳиаи, огоҳие ки мардонавор ҳаромхӯрие ки мо далел дорем бениҳоят бисёр. Мо як кам тарак мегузорем, ки худтон бинен, ки шумо чӣ кор карда гаштаистаен. Шумо фикр мекунед, ки гуноҳ мекунед, ҳеҷ кас намедона ё ҳеҷ кас хабар надора. Шумо э аз Худо бехабар, э Рустам Азимӣ, канали Меҳробпро, Меҳроб, ман Меҳроб ном дори, чӣ дори? Значит, номут Меҳроб. Ай Худо бутарсен. Вақте ки ҳаққи мазлума мехӯрӣ, бовар кун, агар ку мега ку тири мазлум, мега, бенишон, мега, бар ҷой ба ҷо мераса, мега. Яъне ки ҳами вақте ки ҳами мазлум дуо мекуна, бовар ки чок чокат мекуна, бовар кунда, ҷазирота мебурора, як шармандат мекуна. Шумо аслан шармандаен, чунки ҳаромхӯрен, фарзандоро ба пули ҳаром тарбия кардаен. Чунки ҳамун зану фарзандтон, фикр мекунам, дигар ниёз ба шумо ноҷавонмард дигар надорад. Ман шахсан ҳамин хел фикр мекунам, чунки агар имону инсоф дошта бошанда, ҳамун падару модаре ки шуморо ба воя расондагиай, эҳтиёҷ ба чунин фарзанд надорад, чунки фарзандаш ҳаққи мазлума мехӯра, ҳаққи ятима мехӯра, ҳаққи бевазана мехӯра. Фарзандат, фарзанди ами Меҳробпурро дар назар дорум, инами Рустам Азимира. Шумо ҳаққи бевазана мехӯрен, шумо ҳаққи мазлум. Чихел як маюба мерен, ҳақша мехӯрен? Чихел як одами нони хӯрдан надора, нони хӯрдан надора, шумо мерен, ҳақша мехӯрен? Не, ман хато мекунам? Агар хато кунам, видеоро тамошо кунем. Ами таид 13 000 воришида, сезари тоҷики хунон ҳамаш мардуми намо ғариб суруикан. То ҳалос намекунӣ? Накард. Ай, гуфтам, рафтам. Чанд та видеои кардагим ку. Не, майли, оши ҷон шава. 200 та видеои кардагим ку, даже суматан вайзо мекашам, ора бигирам, баъди чанд 20 рӯз пас, мисол. Шири модартон ҳалол. Гапша мегум. Не, худо ба худо, айда се кас фаҳмид, ки он пул мегирам, фаҳмиди? Ай се кас фаҳмидам. Омадан амиҷа, духтарма дид, шароит ма дид, гуфт, ки нами 1000 сум дошта бошӣ, ҷош намекунам, мепартам. Гуфтам, охи надорам, хай магар маямсоя қартам. Гуфт, хай, намедуш, проблема. Ба бо рафтам, гуфтам, хай, оли кумай, агар сум ёбам, баъд мекунам. Алиакбар. Баъд яке Рустам Азими омад, кард ӯ камерачиёш ҳаркам рӯ ман рафтан, ки мора наличи бояд сум медод. Баъд рая ҳамсоя рафтам, гуфтам, ки илтимос, бумбр мара битен, нами қариби иди нави қурбонай, вале ягон кас закот меёра метан, қарз наметам. Худ дар ду магазин мешудам, тоза мекардам. Ман ҳам буғумдард дорум, ман ҳам ремантизм дорум, охи баъд натонистам он кор рафта. Баъд телефон шукам, гуфтам, дар ҷое? Гуфт, ки мо рафтаестем, ҳеч ки дар пеш пайкар шидагӣ будастая, дар дари мошин. Биёен, гуфтам, бачаам, ина ҳамсоя қарз кам, ина гирифтам, наметумтон, илтимос, ҳозир ям навора партоен. Гуфтам, ки мада дар корай, гуфтам. Аз 13 000 тоҷикӣ ҷамъ шид. Ина мира, ин духтарма меган, ки бояд Питерш барам. Инами врачаш нами чорум поликлиника дай ба мунҷа тамом кардагия. Ин омад як. Хуб шуд, бидро, биё. Рост гап, холи нашуштем, оли надохтем, шакрош бидроем бача. Чӣ хоҳари ман, созӣ? Гап намезана. Ассалом гуфте, коша. Духтарак. Не, шукрона, сета дорам. И духтари калоним шу дора, се гудак дорам. Баъд ияй, баъд ай бо бача дорам. Ман фарзандам табобат қатъи уфтагим, 3-4 соли фарқ дорам аям дигараш. Ассалом гуфти? 23 сола. Бигзар, ай буҷа пишин, бачаҷон. Акоша диди? И гап намезана, и мо ишора қати фақат гап мезана. Мактаб не, вақт мактаби гунго бурдумаш. Ана наиста. Букшум. О мекшум. Букшиш ку овоз шамда. Мекшум. Як хала мерасонада. Намо телевизор ага бакши мегиря ухи. Телевизор бесам. Видеора дидӣ? Чо кардӣ, Рустам Азимӣ? Далел ҳастай? Меҳробро далел ҳастай? Ҳастай. Хоб, 2 моҳ пеш бародармон Таҷмуслим муроҷиат кард ба шумо, ки далелҳоро ман пешниҳод кардам, ки шумо ай пешон бигзарен. Ҳамин бародар ай пеши шумо гузашт, шумо гуфтен хоб. Баъди хоб гуфтан мақсад хай баъзе гапҳо буд, лекин шумо ба гардан гирифтен, чунки шумо гунаҳгор буден, шумо ба гардан гирифтен. Ҳами баъди ҳами ду гап, вақте ки ҳо гуфтен, ман дигар намекунем гуфтен, не ки ду сбор кушоден. Дар ҳами ду сбори охиронгузаронагитонам ҳамидам шикоят омад. Шумо фикр мекунен сбор мекунен, ай пушти шумо одам намешава. Шумо фикр мекунен сбор мекушоен, аллоҳ акбар, тамом, мо пула додем, пулмо нагирифтем, тамом. Ҳами хел хато мекунен. Далелое дорум, ки ҳамин одамои эҳтиёҷманда, яъне ки одамое ки мақсад эҳтиёҷ ба кӯмак дорад, камбизоату бевазану, яъне ки мақсад одамои мисол мазлуму ятиму, ҳаминёра шумо сохта мекунед. Далел дорум, одаморо маҷбур рафта чон маслиҳат карда, ӯо пеши шумо намеянд, шумо пеши ваё мерен. Ман мегӯм, ки ҳамин бача, ҳамин Рустам Азимӣ, ҳамин муроҷиат, ҳамин гапа гӯш кунда, баъд видеота як бор хушрӯ тамошо кун. Вақте ки ҳамин навора мемонӣ, ай эҳтиёҷманда гардани ту каҷаладагӣ, ай эҳтиёҷманда, Рустам Азимӣ, гардани ту каҷалай. Ман мегӯм, ки барои чӣ ихча бечора мегира? Охи ба фикрм сфераи тамоман дигараи, ҳамун барнома марномаи бемаънӣ ҳамин мекард, мерафт, хай рӯзаш мегзашт, охи баъд фанду фреби шайтонӣ и бо и ай куҷо омад? Ту худа дар як роҳи нодурусти, бародар. Ту аслан, Рустам Азимӣ, канали Меҳробпро дар як роҳи нодурустен. О чӣ шумо як кори дуруста гирифтем, ба ҳамун кори ҳаромтон баробар карден, хиёл карден ҳамун фаҳшу фоҳишагӣ дар ҳамин чиз туғрӣ мегира, ҳар душа хӯрдан як чизай? Не, бародар, не, бародар, бародар, ӯ чиз аи чиз фарқ дора. Ӯ чизда шармандагиш камтарай, и чизда шармандагиш бисёртарай, чунки шумо шарманда шиден, шумо аллакай шармандаен. Шуморо 2 моҳ пеш муроҷиат карда буданд, шумо аи кортон даст накашиден. Вақти видеоро партофтӣ, Рустам Азимӣ, ма парт гап задам, та занг задам, та мон ябор видеора ам гап задаги ма касра гуфт, агар дигар сбор накун, мақсад ту гуфтӣ, ки не. Чӣ ба мегӯӣ, ки не накарда ягон кас? Нашуд, дигар накун, ягон кас огоҳӣ надодай мара. Барои чӣ огоҳӣ додам? Нашуд, якдута проблеме, ки шармандаи аробакаши исои мошинку, ура мо фаҳмидем, ӯ кор ба амниятам рафта буд. Э, гӯш кун, ӯ ҳамаш одамои хитай, ӯ одама мо гӯш кун, ӯ одама дар дурунаш запись, ӯ одам худаш гап задаги, қад дугонош, дугонош шиносои май, ҳама ё постановка одамои ма буданд, то что ягон далеле Муслим равон карда буд як видеое, ки аз духтараки садбарга туҳматчику аробакаш туҳмат кардаги буд. Ягон туҳмат нестай. По-мужской ма тара мегум, ки ё ай сбор буро, гум ша, ё далелҳоро мебурорум, гап мезанам. Ту мара яв наяс нашинохтӣ, мегӯи кадоми дибек, ту мара яв наяс нашинохтӣ, ма киём? Не, ман дидум, фаҳмидум, қурбан ким ки, медонам шуморо. Тамом, бишносед, чӣ вақт намегӯӣ, ки кадоми дибек, ким, чӣ гуфтесаӣ? Барои ҳамин кадоми дибек ҷурамай охи. Не, худо нигоҳ дора, мо ранги худу ҷура намегирем, ҳаромхӯрора мо ҷура намегирем. Ман хита ҳамчун гуфтесам ку, ҳамчун ҳозир ман хита ма гуфтесам, ки дигар сбор набро. Вақте ки мара гап зананд, ки вай бародарое ҳастанд, ки вай ҷон метун барои ваё, ма фаҳмидӣ, ваё бародарои ҳақанд, ҳақ ба ҳақдора мерасонанд. Бародарое буданд, ки мақсад дидимшона гишнагиву ташнагида дар чӣ авҳол буданд, явна ясна фаҳмиданд якдигар фаҳмира. Не ки худат хатогит бениҳоят бисёрай. Ҳама одамо мара гуфтанд, ки дибек, ҳами одам сбор накуна, хаб намекуна дигар, хаб кун, бигард. Ман хаб кардам, гаштам. Ту чӣ кор кардесаӣ? Боз сбор кардаӣ, бо ҳақ хӯрдесаӣ. Ягон кас мара айноми шумо огоҳӣ надодай? Чӣ? Не, айноми ман огоҳӣ наметиҳа, ягон кас айноми ман огоҳӣ наметиҳа. И ягон касам ҳақ надорад айноми ман огоҳӣ бита. Ман худам мардбачая, ман худам связана номрота ёфтум, биромадам. Ман, Рустам, мегумад, ҳами видеота удалить ку, видео охиронгита, пускай ягон сбор мекардагӣ дига ба гарда бигира. Хоб, и якум вариант. Дуюм вариант и ки бояд та ҳамиҷа поли буброи ҳами сбор. Дигар бояд набинем та дар экран масъалаи сбор хати. Ҳамун барномаот бугу. Зинда бошӣ, раҳмат, гап нест. Тамом, маслиҳатҳо пухт? Тамом, ҳамун видеои холиам удалить мешавад. Ҳамин сбори охирон кардагӣ дохи, а? Да, да. Тамом, Аллоҳ нигаҳбон боша, нигоҳ мекунам. Набинем сбор дар Рустам. Ба Худо набинем сбор да, тамом. Саломат бошӣ. Да. Раҳмат. Баъди гап задан гуфтӣ удалить мекунам, удалить накардӣ. Қариб 2 соати дига истод. Ба ман биромадам, видеообращение кардам, ки биги удалить кун гуфтам. Агар удалить намекунӣ, гуфтам, пага видеот мекунам. Видеора кардам, бо баъзе бо бародарот бо гап задиянта, гуфтиян ки мақсад ами чӣ ба ҳам бача ҳамихи видеот кард, бо мара ганда кардӣ. Субҳоналло, ту девонаед, ман чӣ ба тӯҳмат мекардам? Рустам Азимӣ, ту намедонам журналисти, гуфтӣ ман журналистам, намедонам ту журналистӣ, намедонам ту дизӣ, ту ҳаромхӯрӣ, ту падарлаънатӣ, ту як ки, ту ман намедонам. Ман видео кардистам барои и ки ту ай ҳами сбор бахшиш аз халқ пурс, аз мардум пурс, бахшиш пурс, ки ман ҳамин корра кардам. Биро гум шав, бахшиш пурс. Мо шахсан ман эҳтиёҷ ба пули ягон кас надорум. Ба ҳами шумо ҳаромхӯро, шумо барое ки шумо ҳаром хӯрдагин, ман пули шуморо чӣ кор мекунам? Ҷони бародар, саволам дар ҷавоб те. Ҳамин пули ҳароми тура ман бигӯям дар зиндагӣ ҳалолом сарф кунам? Субҳоналлоҳ. Не, бародар, ҳазор раҳмат. Агар ӯ қадар даст ба хайр мекардӣ, бо даму бо видеообращение карда, ки ман видеоро бас кардам, бо дар ҳамин видеообращение чӣ гуфтаӣ? Мо мақсад кӯмак кардем, мо ёрдам кардем, мо иқа одама. Чунки мо дигар наметавонем корҳои хайрро ба анҷом расонем, чун ҳамин як сол, якуним соле ки мо машғул будем ва ба бисёриҳо дастамон расиду дасти фитодаҳоро гирифтем, Худоро шукр мегӯем. Ту ҳеҷ кара ёрдам накардӣ. Касалӣ тура ёрдам кард, бехона тура ёрдам кард, мазлум тура ёрдам кард, яъне ки одамо бевазан тура ёрдам кард, одам, яъне одамое ки эҳтиёҷманд, Рустам Азимии канали Меҳробпро тура ёрдам карданд. Баъзеҳоша пули камера гуфта пул талаб кардӣ, баъзеҳоша раҳпулӣ гуфта талаб кардӣ и баъзеҳоша фоиз гуфта гап задӣ. Далел дорум, ҷони бародар, далел дорум. Чӣ хеле ки гап задем, пула бурди, возврат видеорамон, пула возврат кардагиша. Состе, гӯш камера кунем. Не, не, камера не, даста состе. Вақте ки видеоӣ кардӣ, мо видеои қабул месупорем. Та биё, даст дар мо дару дар кор неста. Ҳамин пула дар дасти ҳисоб кун. Чо видео мекунӣ? Охи мо супоридем. Ба видео чӣ дахл дорад? Ту видео кардӣ. Пула бурди, возврат кардӣ. Ҳамин мо ҳамин далелҳоро доштем. Бо чӣ бад дальше продолжать кардӣ ҳамин чиза? Хуб, майлаш, значит, и хеле намефаҳмӣ. Бояд мо туро ҳамин хел бифаҳмонем, бояд ҳамин хел видео хати фаҳмонем, ки ту дар ҳақиқат ҳаромхӯрӣ, ту дар ҳақиқат фарзандота ба пули ҳаром тарбия кардесаӣ, дар ҳақиқат зану фарзанди ту мақсад пули ҳаром қати хӯрдесай. Оқибатша Аллоҳ ба хайр бигардона. Шояд ки бо ягон пули ҳарома буфаҳмда, пули ҳарома буфаҳм, ки як касофатира наздикат мекуна, ай ҳама одами наздик зада зада мебурора. Медони амира, иншааллоҳ, шояд чидагӣ боша. Ба ҳамин хотир и муроҷиатай, и ягон таҳдид нест. Далел бо дорум, бо далел дорум. Одаморо бурден, дар хобгоҳҳо ҷо карден ку, дар общежитиҳо ҷо карден, далело дастм ҳаст. Одамо хати рафтен, маслиҳат карден ку, далело дар дастм ҳаст. Одаморо ароба доден, дар кӯча буроварден шаку, далелаш дар даст, аробакаша дар даст шумо. Чӣ ба номи парвогоҳи нави мусулкаи ҳаштум, поликлиникаи ку, гипрозем. Ҳамҷа ман чанд бор гуфтам, шумо мара сум гуфтан. Рости гап, ба номи Парвардигор, ҳамаш сум гуфтан. Қирон кун куна накардам, сум надоштам, накардам. То ман ҳами сум кира дода будам? Рустами Азимира. Дига ягонча додагӣ нестам, валло қасам. Баъд намира як мардак 400 сомонам дода, як телефонам дод, ҷиписия дошт. Баъд намира о аввал бурд аробама, та стоянкаи Саховат мондем. Далела дидӣ, гапора дидӣ, корора дидӣ. Канали Меҳробпро, Рустам Азимӣ, шумо намедонам ятат камерачиен, ятат блогерен ё намедонам, ятат блогерен, ятат журналистен, чӣ хеле ҳастен. Ман шуморо вообще на медонам, на мешиносам. Ман ҳамчун бародарвор аввал акай Таҷмуслим гап зад, ба ман худам гап зад, баъди 2 моҳ ман худам гап задам, шумода ҳеҷ чӣ фоида накард. Намедонам, самостоятельный да. Хуб, Рустам Азимӣ гашти гуфтӣ, ки хай, ака, ҳами одама бовар кун, ҳами ҷонаш ҳами камтар ҳами тангӣ кунад, номи ҳар каса мегира. Ин чизо интереси нест, бародар. Медонӣ барои чӣ? Барое ки ҳеҷ вақт ҳаромхӯра, яъне ки порахӯра, яъне ҳаромхӯра пуштиша ҳеҷ кас намегира. Барои ҳамин дили пир хатӣ ман гап мезанам. Мардонавор, агар ки ягон гап дошта бошӣ, номерма медонӣ ё ин ки мақсад сайтма медонӣ, бинавис. Аз сайт монам, бародарое ки бародарои дӯсто, бародаро, хоҳаро, ҳар кас ки муроҷиат дора, ҳар кас ки ҳамин ҳаромхӯро, фарқ надора кадом каналай, пул талаб кардагиай, яъне ки мақсад ай ҳамиё ягон мисол пешниҳод кардагиан, мисол пулм бите, баъд видеотам мекунем, ё баъди видео пул гирифтагиан, ҳамин сайти мада бинависонед, ҳамин инстаграми ман Бохтар Қурғонтепа, ҳамида бинависонед, ҳатман ман ҷавоб метавам. Ҳарчанд смс бениҳоят бисёрай, ман ҳатман шумода ҷавоб метавам. Фикр мекунам, мара дуруст фаҳмидем, бародаро. Иҷа ягон таҳдид нест, ягон зӯроварӣ нест. Як пешниҳод аз ҷониби бародартон буд, ки шумо ин чиза қабул кунед. Баъд муроҷиат ба дига блогеро, ба дига блогерое, ки то ҳамин қаруза барои чӣ ба кори хайр даст назадем. Имрӯзо зангтон мезананд: «Э, фалонӣ гиря кард, э, ту кӯдаки ӯра дидагӣ, чӣ хелияй, э, ту медонӣ, ки очаю дар чӣ аҳволай, э, ӯ кампира ту намедонӣ, бесоҳибай». Барои чӣ ҳамин 2-3 сол пеш набуромаден ҳамин кора кунен? Барои чӣ? Дидем, ки тӯётон кам, дидем, ки мақсад ҳофизиётон кам, дидем, ки актёриётон кам, дидем, ки монетизатсия ютуб, монетизатсия ча рӯи ҳамин ютубам дар гур. Ҳамин ки мурд, пул ки надод, ҳаматон буромадем, бизнеса дар ин сар кардем. Мақсад чизай? Блогер бира блогерӣ такы, ҳофиз бира ҳофизӣ такы, актёр бира актёрӣ такы, мон мардуми хайрхоҳ хайрша бикуна. Аллакай ку 50-60 фоизи мардум дилаш монд, дилаш монд, ки ҳамин одамо ҳамаш дурӯғ будай, ҳамаш фреб будай, фан будай, дурӯғ будай, уже фаҳмидам. Барое ки шумо худозадао охи ҳамин хел коро мекардаин, дили мардум монд. Дигар намедонам мардум ки дар хайр кунад, дар куҷо хайр кунад, намедонад закотша дар кӣ бута, ҳеҷ ка намедонам. Ба ҳамин хотир ман мехоҳам, ки ҳамин сбор таҳти назорат шава, ягон кас ҳаромхӯрӣ карда натонад. Бо як кас гап задаиста, мегӯяд, ки ягон одам, ҳамин ягон одами сборкушо ай пули худаш расход намекунад, намерава касалира съёмка камера намекунад, дар ютуб намемонад. Э, бародар, вақте аз барои Аллоҳ мерай, ай ман мегӯм, ки ай гардани касалида гардани баъзеҳои шумо каҷалай, ҳамин блогерода, ай гардани эҳтиёҷманда гардани шумо бисёр каҷалаи бадай, ки ёрдам кунен. Охир, бародарҷон, як чира калата кор фармонда. Вақте аз барои Аллоҳ мегӯй, вақте ки дар ӯ комментар ай ҳамун касалида бисёр тира раҳмат мегӯянд, не ки ман ози лаънатат мегӯм, ҳамун одамо намедонистанд, раҳматат мегуфтанд. Охир, чӣ хел ту аз барои Аллоҳ мерай, гап мезанӣ, уҷа мерай, бо пули вая мегирӣ? Чӣ хел ҳамин кори мардиай, ҳамин ҷавонмардиай? Ҳар як блогереда занг мезанам, ҳар як блогереда занг мезанам, огоҳӣ метам, ки ҳамин кора бас кун. Значит, далел дорум, бедалел гап намезанам. Агар ман надошта бошам, бародар Таҷмуслим дорам. Ба ҳамин хотир, бародаро, ҳар кас ки дар ҳамин корай, бо мегумтона, ҳамин кунотон ҷазира бирен, даф шен, охи пишкори бурихтон шен, наметонен кора пеш бурда. Вақте ки нигоҳ куненда, вақте сбор мекушоен, бояд шумо касалира духтур барен, бояд касалира духтур барен, бояд касалира мақсад бирен ҳаму раиси маҳаллаш ё домкомаш, мақсад ҳамура бибинен, ки дар ҳақиқат эҳтиёҷманда, ягон кас надора, бинен, ки мақсад ҳамун хона дора, мошин дора, ё ки мақсад ягон пешравӣ дора, ягон вай дора, ҳамура аввал бифурӯша, ҳамура буд кунад. Нигоҳ кард, ки мисол ҳамин касалиш соз нашид ё ки ҳамин проблемаш буд нашид, баъд иҷозат ҳая, ки сбор кушоен. Шумо намедонен вай кияй, шумо намедонен кияй, ҳамун мерен, сбор мекушоенша. Ҳозир агар 50-та агар эҳтиёҷманд боша, 100-та блогерай касалӣ кофтесай, касалӣ намеёванд, мераванд ҳамун духтарои раҳ. Субҳоналлоҳ, доказать дорум барои ҳамин масъала. Қатӣ барои Рустам Азимӣ огоҳӣ: буроен, гум шен, буроен, бирен, ай пушти зиндагитон шен, ай пушти ҳамун кору бори пешинатон шен, лезить накунен дар кори хайр, чунки кори шумо худтон дар роҳи баден, дар кори ҳаромен. Ин хайри шумо назди Аллоҳ, Худо медонад, қабул мешава ё намешава. Мо як муъмину мусулмон ин корро пеш бара, бидонанд ҳам бародарое ки мақсад, алҳамдулилло, ҳамиё ҳамин қасол кор кардеста буданд, значит, ҳами тоза буданд, ки ҳамиё истоданд ҳаминҷо. Бародарои азиз, ма дар ҳар як видео мегӯм, эҳтиёҷ ба ин кор надорум, ки мақсад ки бигирам ман мисол сборкушошам ё ман мақсад бигирам мисол калони сборкуношам. Эҳтиёҷ ба ин чиз надорум. Ман изо мекашам, ки ҳар рӯз як занак, ду занак болои экран мебурояд. Охи ҳами 5-10 ҳазор сомон дар кораиша мерава, блогер қати маслиҳат мекуна. Блогер мега, чанд сум дар кора мегарда? Мега, 10 000 сомон. Тамом, хола, ту да 20 000 сомон метем, тамом, кор табут мекунем. Ӯ 100 000 сомон ҷамъ мешава, картҳои хучхушона мемонанд, 100 000 ҷамъ мешава, 70 000 ҷамъ мешава. Баъд мегира, ҳам 20 000 касалӣ да метава, уша мегира, пули ҳарома истифода мебарад. Агар ман нотуғрӣ бошам, бигӯен нотуғрӣ. Охи баъзе лаънатиҳои худозадао дохил, намедонам, хеш табораи ҳами ҳаромхӯроен, дар ҳамун комментария гапҳои безеб гап мезанед. Бародарои азиз, ман фикр мекунам, мара дуруст фаҳмиден. Ҳамин биё ҳақ ба ҳақдора бирасонем. Ҳамин блог, ҳамин ҳамаи ҳамин эҳтиёҷмандое ки ҳаст, мисол одамое ки сбор мекунанд ку, ҳамиҳо таҳти назорат шаванд, таҳти назорат шаванд, хуб шаванд, тин шаванд, мақсад дӯстӣ шава. Одами эҳтиёҷманд 5-10 ҳазор сомон эҳтиёҷ дошта боша, як занги телефонӣ қати 5-10 ҳазор сомона бигира, не ин ки хича бурояд, реклама кунад дар болои экран. Одамое ки пулои калон эҳтиёҷ доранд, пожалуйста, видеошон карда мондан дар коре, ки пули калон қати эҳтиёҷ доранд. Ба ҳамин хотир, бародаро, мақсади ман ҳамиае, ки ҳамин ҳаромхӯро ай байн бираванд, одамое ки содиқ аз барои Аллоҳ кор мекунанд, мон кор кунанд. Бародаро, бо мегумтона, блогеро, бо блогерое ки ҳамин кори ҳаром қади даст мезанен, буроин, ай пушти кор бортон шен. Фикр мекунам, ки мана дуруст фаҳмиден. Рустам Азимӣ, канали Меҳробпро. Аллоҳ шуморо хор куна. Аввало ки Аллоҳ шуморо ҳидоят куна, лоиқи ҳидоят бошен. Агар ки лоиқи ҳидоят набошен, Аллоҳ хортон куна. Бисёр ҳаққи мардума хӯрдаин, бениҳоят бисёр. Ба ҳамин хотир буроин, ай пушти кору бори хутон шен. Набуроин, дига гап назанед. Шумо агар ки гап намезанен, бо видеотон мекунам. Буро, гап за мардум наки, ман хатогӣ дорум. Меҳробпро, о, занг наза, уговорить накун, через через накун. Буро, гап зан, бугӯ, дар ҳақиқат ман ҳамин корра кардам. Гапа бикушем, яктарафа шем. Намекунӣ, ман худам тура мекунам, бо далелҳои дигари ман мемонам. Рустам Азимӣ, канали Меҳробпро, ҳар да дахл дора. Ё буроем, видеора гап занен, ё ке ман худам мардона мебурам, далелҳои дигаро ман пешниҳод мекунам. Як ҳашта ё 10-та дига далел дорум. Фаҳмидӣ? Аллоҳи меҳрубон нигаҳбонтон боша. Фикр мекунам, мара дуруст фаҳмидем. Бародаро, эҳтиёҷ ба таърифи шумо надорем. Бародаро, дуо кунем дар ҳақмон, мо миннатдорем аз шумо. Аллоҳ нигаҳбонтон боша. Салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату.